суди олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳанӯз 8 январи соли 2009 фаъолияти равияи динии салафия дар қаламрави тоҷикистонро ғайриқонунӣ амалкунанда эътироф карда манъ карда буд ва иловатан бо интишори ҳалномаи судӣ санаи 8 декабри соли 2014 равияи динии салафия расман ҳамчун иттиҳоди экстремистӣ эътироф карда шудааст. аммо баъзе пайравони равияи мазкур аз ғояҳои ифротгароёна даст накашида дар байни табақаҳои гуногуни аҳолӣ тарафдорон пайдо намуда ақидаҳои равияи салафияро меомӯзонанд. дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативии кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ҳамин гуна ҳолатро ошкор намуданд. шахсияти ташвиқотчиёне муайян карда шудааст ки дар масҷидҳо ва ҷойҳои ҷамъиятӣ ақидаҳои худро ки ба таълимотҳои мазҳабҳои суннатии дини ислом мухолиф мебошанд тарғиб карда боиси пайдо гардидани адовати динӣ ва сар задани муноқишаҳо миёни онҳо ва пайравони дигар мазҳабҳои анъанавии мусулмонон мазҳаби имоми аъзам гардиданд. таъсисдиҳанда ё роҳбари гурӯҳ шаҳрванд қузебоев шӯҳрат ғуфронович соли таваллудаш 1986 сокини шаҳри хуҷанд таълимдидаи мактаби динии яке аз давлатҳои исломӣ мебошад ки бо андохтани донишҳои дахлдор ақидаҳои диниашро устувор гардонида пайравии равияи салафияро интихоб намуда баъди бозгашт ба ватан дар ҳудуди вилояти суғд ҷавононро ба салафигароӣ даъват кардааст. ман дар он ҷо равияи салафиро омӯхтам. ҳангоме ки бозгаштем ин ақидаи ман ба чӣ шуд, ин ақидаи равияи салафӣ ба мазҳаби имом абу ҳанифа бар бисёри чизҳо мухолифат мекунад. айни ҳол шахсияти 11 нафар тарафдорони равияи динии салафия ки сокинони шаҳри хуҷанд ва ноҳияи бобоҷон ғафуров мебошанд муайян шудааст ки бо даъвати шӯҳрат қузебоев ва таблиғотчии фаъол умедҷон ҳасанов сокини ҷамоати деҳоти ғозиёни ноҳияи бобоҷон ғафуров ғояҳои салафияро пазируфтанд. мақсади мо таълим доданошу ё ки мо таълим гирифтану мо ин буд ки сафи салафиёи зиёд кунем, инсонҳо бо некӣ бо мулоимӣ фаҳмонем ки хоҳ нахоҳ инсонҳо ва исломро қабул кунага хоҳ нахоҳ давлат исломӣ мешавад гуфта хел мақсад доштем. ҳамаи онҳо бо умеде ки шариати исломро аз шахси таҳсилдида меомӯзанд назди шӯҳрат қузебоев дарс андохта ақидаҳои равияи салафияро пайравӣ карда тарзи намозгузорӣ, либоспӯшӣ, симои зоҳирӣ ва рафтори худро ба хусусиятҳои равияи мазкур мутобиқ сохтаанд. ин кирдори онҳо боиси норозигии дигарон гашта низоъҳои диниро ба вуҷуд овардааст. чунин мунозираҳо дар масҷиди панҷвақтаи ғозиёни ҷамоати деҳоти ғозиёни ноҳияи бобоҷон ғафуров ва масҷиди панҷвақтаи маҳаллаи сари баланди шаҳри хуҷанд аз оне ки ин нафарон дар ҳамин минтақа зиндагӣ карда аксаран он ҷо намозгузорӣ мекарданд ба амал омадааст. тақлиди намозхонишон мазҳаби имоми аъзам фарқ мекардам бачаоя. чандин маротиба ман огоҳ кардаги баҳоя алоҳида суҳбат кардаги ё ҳамҷо мусвидоҳои ҳам ҳаян чӣ он хел намоз мехонад он хел нахонтон гуфтем. охира вақтова ҳамон ҷавоно ягон хел мобайни дигар намозхонҳо калонсоло ва як иззату ҳурмату ё як маслиҳат ба гӯш кардан нашуд намекардам. ҳамин хел вақтҳоям шуд ки ягон масъала ва агар гав занем агар калонсоло муноқишаам мекардам. таҷрибаи ҳаётӣ борҳо исбот кардааст ки даъватҳо вобаста ба ғояҳои динию мазҳабӣ боиси бетартибиҳои оммавӣ гардиданд ки оқибати он ҷудоиандозию гурӯҳбозӣ буда ба низою нооромӣ оварда мерасонад. ҷанги шаҳрвандии оғози солҳои 90 саҳифаи сиёҳи таърихи тоҷикистон аст ки он аз ҳамин гуна гурӯҳбозиҳо сарчашма мегирад. имрӯз ҷараёни салафия дар тоҷикистони азизи мо зуҳур карда истодаянд. агар мо шумо дар кору фаъолияти онҳо назар кунем ба ҷуз фитна андохтан дар ҷомеаи башарӣ дигар коре надоранд. онҳо ҳамун масъалаҳоеро дунбола мекунанд ки вай масъалаҳои ихтилофӣ аст. масъалаҳое ки ҷавонҳоро бо калонсолҳо ба якдигар зид мекунад. масъалаҳоеро дунбола мекунанд ки дар вай ба ҷуз ба якдигар рӯхнук шудан дигар мақсаде надорад. агар мақсади инҳоро мо шумо таҳқиқ кунем, мақсади инҳоро мо пурсуҷӯ кунем, мақсади инҳоро аз нигоҳи илмию шаръӣ агар дида бароем ба ҷуз фитна эҷод кардан дар ҷомеа дигар мақсаде надоранд. фаъолияти гурӯҳ аз рӯи китобу адабиётҳо аудиосабтҳои ба равияи салафия мансуб буда ба роҳ монда шуда гумонбаршавандаҳо
аз рӯи он амал мекарданд. феълан барои таъсиси ташкилоти экстремистӣ парвандаи ҷиноӣ оғоз карда шудааст. тавре дар ҳалномаи суди олии ҷумҳурии тоҷикистон омадааст дар ҳолати пешгирӣ накардани фаъолияти гурӯҳҳои салафигаро ва пайванд хӯрдани манфиатҳои мафкуравию сиёсияшон бо манфиати дигар қувваҳои экстремистию террористӣ онҳо метавонанд ба як ҳаракати террористӣ табдил ёбанд. соли 2009 фарзандам қизбои шӯҳрат ва таҳсили дониши исломӣ ба Маккаи Мадина рафт. баъди ки омаданаш тарзи ақидаҳои вай тағйир ёфт. роҳи салафӣ ба ҳамин қадам монд. тарбия кардам ба раҳи дуруст, ба раҳи рост рафтан. ин гапҳои ман барои вай бар гӯшаш намегирифт. гоҳҳо ман такрор мекардам ки бачам риш намон, шимоиги кӯҳта напӯш. вай ҳамина мехост. раҳмат ба коргарои милитсия, коргарои орган ки ина вақташ боздошт карданд. агар ки пешгирӣ намекарданд, мумкин инҳо ояндаи инҳо террористӣ буд. далели мазкур баёнгари он аст ки таҳсили динӣ дар хориҷа сарчашмаи бегонапарастиҳои мазҳабӣ мебошад ки таъсири манфӣ дорад. барои ҳифз намудани арзишҳои миллӣ ва тарбияи фарзандон дар рӯҳияи ватандӯстӣ аз падару модарон даъват карда мешавад ки пеши роҳи ин гуна ҳолатҳоро гиранд, вагарна баъди гузашти ҳодиса пушаймонӣ суд надорад.